салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз ҳастем мо дар бозори Коron ҳафтум дарвоза ҳаминҷода дубойко омадагӣ ҳастанд. Дубойкои беҳад хушро почадор буругдор яъне ки буругдор ҳамисол ҳамаса шумо хушро нигоҳ кунед. Материалаш жемприяй дар ё нархҳои ё зависид мекунад. размери калонаш камтар қиматан бо майдош арзон обшики 200 сомон ҳамин нарх доранд. Безразмерияна аксариятш безразмерияна аксарият ҳамин чизое ки шумо мебинед безразмерия. ина марҳамат бинед ё чанд намуд доранд. ана ёшам жемприя я кам свет набуда камтарак ториктар мия бахшиш набинем ки чанд намуд дора. инешам ам хеле боиш ғавстар ранги начосдора я анаиш начосдори ғавс будааст. ишам ҳамин нарха я 200 сомонӣ. ина почаш хати пад наметана ё пад наметана. ина марҳамат ина ё чизое ки шумо ҳозир ки дидестед бо ай тараф ё чандай чанд байни дубойкан ё 200 сомон. ина марҳамат бинед 200 сомон. ё новинкоан и дар бозор иш вилюра материалаш ина материалаш тааш вилюра анаи болош чия материалаш инаи жемприяи ранги чӣ бория буху ғавстара дига хелтара и жемпрои материалаш необычный жемпрай ранги дига жемпро нест. анаи хел тигмадурай карташ то поёна ороишоташ сваровски қати тигмашай ё стандарта напа размер чӣ хел размер ай 44 то 52 наметонем ки касе ки харидоре гап зана. ина материалаш жемпри карташ вилюр бо чӣ доре напа иншам ҳамияй чандай нархе чанд гап зая буд 200 сомонӣ буда. айнаҷа кирто дора куртко дора курткошон куҷагиям бишкек чандай 300 сомон 300 280 курткои чанд размераш то чанда дорӣ то 52 размера дорам. касе ки дар кораи марҳамат занг мезана мо дастафка дорем. ин чизое ки имрӯз дар бозор новинка омадия ина барои шумо будем боқи сарбанде бо ҷои дига мо навор мегирем шумода пешниҳод мекунем. ак беҳад хира омадеста чиваки ҳама чия свето мурдагиан свет нест.